ассалому алейкум дӯстони азиз, субҳ бахайр, хушомадед ба канали мо. оғоз мекунем имрӯза видеоро аз анами ламиражои корейски сабукаки хушро гулои новинка. И гулоша ма бори аввал нишон метиҳам, бори навай марҳамат динамуд санг задагия 160 сомон донада. Касе опту мегире бо арзон мешава. Бисёр ҳам нусхаи хушрӯ дорад. ина мо доставка мекунем, нависед, доставка ҳаст. ана ина мучам новинкаяй. бинед сабукак беҳад фасони хушрӯ. ишам ам хе нархш 160 сомон нархи дона. ина сангчошон майда. нависа духтаро касе ки мисол опт мегира барои фурӯш бо арзон меша. Ила миражо ихе шох нестан. Чӣ тавре мебинедам хе сабука ки ларзонакан корейски меган инура. Ҳозир бо як ранги дигашам нишон метам. Бо ин рангаш тамоман хушрӯ. Войма чӣ хеле меган. Мисли комбахт метова тамошобинони азиз. Бинед ин фиолетовый баландай. Инашам амин нарх. Мулоим. аз дур нишон тиҳам. аз ин тараф нишон тиҳам. сафед омадестай. хе торикай. фиолетовый рангошам хе баланди хушрӯвай. бояй наздик аҷоиботи хушрӯ метова. ҳам сангиш ҳам худаш. ана гили навам бине. ишам гили нав. гулои ҷудогона. ай ба фикрам ду ранг дорана. ина бинед инам ам хе нархш 160 нархи донаш. ина бинед чӣ хе мулоимай сабукай ино. диде ай метрш 50 сом. марҳамат бо ҳози дигар чизорам нишон метиҳам. метрш бигири бастай вай барш па. ана ина мудо ҳаст. И гуле ки ҳози ман нишон додам. вай сериш бутиш коричневиш. ина ҳамин ламиражое ки ман ҳозир барои шумо нишон додастам дӯстони азиз сабукам шахшул нестан. корейски сабука блеск шабо бинед. ранги королевски бархат блеск дора. сангошонам фасони дизайни хушрӯ якум сорт. бо дигарша нишон ти новинка бо кадом буд. тигра саршавии видеода нишон дода будам бо хай пура када ҳо хе пура карда нишон тиед. ана и тигр гули навшай. И нав омад. хеле коричневый неву сери чопай. хеле санг дизайнша бинед чӣ хушрӯ. ина марҳамат дар кор бошад. нависед доставка дорем. тамошобинони азиз то охири рӯз тамошо кунед. бо ман насиб карда боша ягон чизи новинка дарёфт карда ба навор гирифта пешниҳоди шумо мегардонам. боқӣ саломат бошед. хай.